Assalomu alaykum binodagon muhtaram. Ба шумо дипломированный врач-хирург, уролог, андролог, врач ультразвуковой диагностики ҷой Юлдашев. Бинандагони муҳтарам, имрӯз мо ба шумо дар бораи сета компоненти имплант операция ҳамин чӣ хел мешавад ва чӣ гуна ин операция аст ва кадом ҳолатода ин операцияро кардан лозим аст, кадом беморҳода дар бораи ҳамин ба шумо суҳбат мекунем. Ҳамин видеоро то охир агар тамоша кунед. Бинандагони муҳтарам, сознахестани узви мардона ки эректильная дисфунксия ин ҳолатест ки дар он мард наметавонад барои алоқаи ҷинсӣ эрексияи кофӣ ба даст орад ё онро нигоҳ дорад. Ин мушкилӣ метавонад ба сабабҳои гуногун ба вуҷуд ояд, аз ҷумла диабети қанд, бемориҳои дилу рагҳо, особи низоми асаб, амалиётҳои ҷарроҳии гузашта ё тағйиротҳои вобаста ба синну сол. Дар бисёр ҳолатҳо табобати дору ё усулҳои консерватив натиҷа медиҳанд. Аммо агар ин усулҳо самаранок набошанд, насби фаллопротез ҳамчун роҳи ҷарроҳии табобат тавсия дода мешавад. Дар видеои имрӯз мо маҳз дар бораи фаллопротези сеқисмӣ ва тарзи кори он маълумот медиҳем. Ин имплант барои ҳал намудани мушкили норасои эректил истифода мешавад ва намуди табиӣ ва идоракунии пурраро таъмин мекунад. Фаллопротез сеқисмӣ аз се қисм асосӣ иборат аст. Қисми якум силиндрҳое ки дар дохили узви ҷинсӣ ҷойгир карда мешаванд. Қисми дуюм насоси идоракунӣ ки дар минтақаи тухмдон ҷойгир мешавад. Қисми сеюм захираи моеъ ки дар ҳолигоҳи шикам ҷойгир карда мешавад. Бо фишор додани насос бемор моеъро ба силиндрҳо мегузаронад ва эрексия ба вуҷуд меояд. Моеъ ин об аст. ин раванд пурра таҳти назорати худи бемор қарор дорад. Пас аз амалиёт имплант аз берун намоён нест ва сифати ҳаёти ҳаррӯзаро ба таври назаррас беҳтар мекунад. Акнун дар бораи амалиёти ҷарроҳӣ гузаронидашуда нақл мекунем. Ин амалиёт баъд аз омодагии махсус дар шароити пурраи стерилӣ ва бо истифодаи аз технологияҳои муосир анҷом дода мешавад. Дар ҷараёни ҷарроҳӣ тамоми қисмҳои фаллопротези сеқисмӣ дуруст ҷойгир карда шуда, фаъолияти ҳар як қисми система алоҳида санҷида мешавад. Амалиёт метавонад чанд соат давом кунад ва баъд аз он бемор зери назорати мутахассисон қарор мегирад. Давраи барқароршавӣ одатан осон мегузарад ва бемор баъд аз чанд ҳафта метавонад ба ҳаёти муқаррарии худ баргардад. қобили зикр аст ки ин намуди имплантҳо солҳои зиёд дар саросари ҷаҳон истифода мешаванд ва самаранокии онҳо аз ҷиҳати клиникӣ исбот шудааст. ин амалиёт дар ҳамкорӣ бо профессори ботаҷриба анҷом дода шуд. Дар чунин ҷарроҳиҳои мураккаб таҷриба, дақиқӣ ва кори дастаҷамоана аҳамияти хеле калон доранд. Амалиёт тибқи тамоми стандартҳои байналмилалии тиббӣ гузаронида шуд. ҳадафи асоси мо беҳтар намудани сифати ҳаёти бемор ва барқарор кардани эътимоди ба худ мебошад. Агар шумо оид ба ин намуди табобат савол доштагӣ бошед, метавонед ба мо муроҷиат кунед ва ба мо бинависед. Ташаккур барои тамошаи видео. Обуна шавед ва гузаштани саволҳоятонро дар шарҳҳо фаромӯш накунед. Лайк кунед. Саломат бошед.